Нишон метум. Ҳоз нишон метум. Барот ки ҷа дара маҳкам. Я биё. Тура гуфтесм. Майли, майли, ман ҳамҷа местам, гап зан. Ҳамҷа местам, гап зан. Нишон кардам. Сардорум ман. Чӣ хел сардор? Сардор нои ман сардор. شاهق لأصبح رمادا. پیغمبر خدا چی گفتن؟ حضرت موسی گفتن خداوند جواب گفت که من با زناکار چگونه معامله میکنم؟ یک درعش میپوشانم. درع گفته لباس همون دوزخی ها را میگن، از آهن است، چنان تفسان است گفت میپوشانمش. اگر همون لباس دوزخی را در بالای کوه از کوههای بلند دنیا اگر بگذارین، لأصبح رمادا، قسم به عظمتی خدا که کوه را خاکستر میگرداند. همان لباس زیناکار است. لکن از همه ده زینای وزنین ترین پیغمبر خدا به کی گفتند؟ اعظم زنا بالام والاخت و بالمحارم. در باب زنا صحبت ها زیاد است. انشاءالله ما در باب هر یک جمعه مان شاید که حدیث های از این تکرار میکنیم. رسول الله گفتند بزرگترین زنا زینای با مادر است و زینای با خواهر و اپه است و زینا با زنی هست که برای تو نکاح و حرام است. این از همه ده وزنین ترین زینا در نزد خدا به حساب می رود. حتی حاکم میگوید و صحح فی حاکم و صحح الحاکم، در صحیح خود حاکم چی میگد؟ من وقع علی ذات محرم فاقتلوه. حضرت گفتن اگر کدام انسانی که اگر با خواهر و اپه و آچه خود وقت زنا کرد، به جز کشتن دیگر او را باید یگان راه نداشته باشد، فقط او انسان قتل کردن در کار. امروز در همین زمان ما و شما شنیدیم، با مادرم شنیدیم، با خواهرم شنیدیم، با اپم شنیدیم. برای چی؟ برای که ما و شما پیروی سنت پیغمبر خدا نشدیم. برای که ما و شما آن چیزی که پیغمبر خدا به ما و شما سپارش میدهد، من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، کسی ایمانی به خدا دارد، ایمانی به روز قیامت دارد، فلا یخلون بامرأة لیس معها محرم الا ثالثهما الشیطان. بین پیغمبر خدا میگه هیچگاه با زنی که همراه خود یگان محرمش نباشد شما تنها نشینید، زیرا اینکه سیوم شما شیطان می شود. شما حتی به خواهر خود، به ینگه خود، به خاله و عمه خود که اینا برای شما گرفتنشون حرام است، تنها نشستن شما را پیغمبر خدا اجازت نمیده، زیرا میگه سیوم شما شیطان است، شما را وسواس میکند. برای چی ما و شما را اسلام امروز رخصت نمیتد فرزندهایی که علاکه به سین 7 میرسند جاگه های اونا را از خانه جدا کنید؟ جاگه پدر و مادر جدا باشد، جاگه فرزندها جدا باشد. همه برای همین است. امروز چی یک بیناموسی در ما و شما پیدا شده است. در خانه ما و شما وقتی یک رفیق ما و شما، یک همسایه ما و شما میآید، خدمت دسترخوان ما و شما را زن ما و شما میکند. این در کجاست آخه؟ همین ناموس است. دختری تو، خواهری تو، زنی تو نخواد در رفیق تو بیاید دسترخوان پرتاید. آخه اگر سخت هم نرسد دستت نمیشکند، مهمانی توست. حضرت عمر در خانه نمی نشست، مهمان که میآمد نزد دروازه راست می ایستاد، میگو شرم میدارم که نزد مهمان نشینم در حالتی که ملائکه ها راست ایستادگی هستند. ما و شما می نشیم و فرمان میتیم. کاش که او زنی تو با یک لباسی خوب داشته باشد، کشال می شود، تمام وجودش میتابد. این مسئله را شما دقت بتین، نگذاریم. ام سلمه زن پیغمبر خدا بودند. حدیث روایت میکنند که من همراه میمونه بودم، میگد زن دیگری پیغمبر خدا. Ба ногаҳ мегӯяд дари мо тақ-тақ шуд. Нигоҳ кардем, Умми Мактум дохил шуд. Расули Акрам мегӯяд дарҳол бар ман гуфт Умми Салама ва Маймуна аз ҷо хезен, ҳиҷоб кунем. Рӯймолҳоро болои сар партоем, пешрои бара маҳкам кунем. Мегӯяд Умми Салама мегӯяд гуфтам алайса ҳува аъма? Пайғамбари Худо Умми Мактум нобино аст. Чашмҳош намебинад. Барои инсони нобино ҳиҷоб кардани мо чӣ лозим аст? Вай моро нашиносад, вай моро набинад. Матни ҳадиса ман ба шумо гуфтистам. Ҳазрат мегӯяд гуфтанд ай Умми Салама, дар асл Умми Мактум нобино ҳаст, шуморо намешиносад. Локин шумо нобино ҳастед. Локин шумо Умми Мактума намешиносед. Яъне шумо бино ҳастед, шумо мешиносед. Новобаста вай бино ҳаст, нобино ҳаст, шумо чӣ кор кунед? Шумо сатри исломиро назди ӯ кас риоя кунед. Барои одами нобино Расули Акрам занҳои худа амри ба ҳиҷоб карданд. Имрӯз одами бино медрояд, боз ин одамое ки баъзеҳош ки мисол дар баъзе хона меҳмон мешавад, Худо доност ки мисол вуҷуди ӯ чӣ гуна аст. Аз ин хотир дар ин масъалаҳо сахт бо диққат бошем. Агар мо ва шумо нахоҳем ки дар бузургтарини зино ё дар пасттарини зино мубтало шем, ин чизҳое ки аз пайғамбари Худо ба шумо гуфтум риоя кунем. Иншоалло мо ва шумо фардо дар зери байрақи зинокорҳо сар намебардорем. Шарманда бод ҳамон фарзанд, ҳамон ҷавон, ҳамон мусалмоне ки фардои қиёмат дар зери байрақи зинокорҳо сар мебардорад. Ба Худо қасам, умри шумо бисёр кӯтоҳ аст. Шумо шарманда мешед. Шумо ба ҳамин як чеҳраи хиҷолати худтон бо чашмҳои ҳамта шикастаи худтон ба тарафи Расули Акрам назар карда наметавонед. Ҳаром бо чеҳраи шумо ба сӯи пайғамбар. Пайғамбар назари раҳматам ба сӯи шумо намекунад. Пайғамбар касеро шафоатгар аст ки дар ҷодаи шаръи пайғамбар аст. Пайғамбарам касеро шафоат мекунад ки тибқи ҳадис пайғамбари Худо рафтор мекунад. Шумо намоза мехонед, зиноро мекунед, намоза мехонед, арақхӯрӣ мекунед, намоза мехонед, тӯйҳои фасод мекунед, пас фардо боз талаби шафоат кардан ин худаш айб аст. Дар як инсон хиёнат ки буд, пас он бира ёрдам талаб кунед. Ин чӣ маъне дорад? Сураи Муъминун агар тафсири Қуртубиро тамошо кунем, الزانی لا ینکح الا الزانیه، ҳамин сураи Муъминун аст, ояти 14 аст, валлоҳу аълам. Ҳамин оята тафсири Қуртубиро ҳазрат чӣ мегӯяд? Мегӯяд ман зано, кадом марде ки агар зино кард, фасаха никоҳуҳу байнаҳу ва байна завҷати, никоҳаш байни худаш байни занаш брида мешавад. Кадом марде ки агар дар тафсири Қуртубӣ дар тафсири ҳамин ояте ки الزانیه لا ینکح الا الزانیه، дар тафсири ҳамин дар тафсири Қуртубӣ мегӯяд ки агар кадом бачае ки ё кадом зане ки агар дар зино мубтало шуд, дар ҳол никоҳи ӯ брида мешавад. Ҳар фарзанде ки аз ино меояд ҳамаш ҳаромӣ ҳастанд. Ихтиёртон кадом роҳиша ки интихоб мекунед. Он чизе ки бар ман масъулият буд дар ҳамин ду ҷумъа ба самъи шумо расонидам. Иншоалло боварӣ дорам ки фардо ман дар пешгоҳи Худо ҷавобгар нестам. Дар ҳамин қавме ки албатта гӯш карданд ва шуниданд. Ассалому алайкум ҳоҷи Мирзомурод. Аз шумо хоҳиши як масъаларо дорам. Худованд шуморо нигаҳ дорад. Ман аз як нафар $2000 гирифтам. Аввал ба шоҳиқин лаасбаҳа румодан. Пайғамбари Худо чӣ